ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. ина бори мо омадай Турсия. ҳозир камтаракш омадай я ба самолёт рӯй кардан, бо мондагиш дарахт ба мошин рӯй кардагиам. ҳозир вуюш мекунем кучи дора. ино боло коғазда данё навистагия ҳавс рӯй мекунам. ба Москварам я Москва бо иста рӯйшо мекунда фура. ҳозир рӯй мекунем. ина рӯй кардем пакета, балки бештатифам як даста қин буд. телефона куштамас, почойра гирифтам. рӯй кардем пакета. ҷа бояд ки размерои калон боша. карат овардем то 6 солара размер ки буд. бисёриё навистан ки то 14-16 сола ани хели размерои калон пурсидан. барои аввал мо вай кардем, размерои калон заказ кардем. иҷози се намуд рӯй кардагиам. инаи цвет сирхаш, брижакош отдельно, майкош отдельно, инош отдельно мондагиам. ҳозир ҳил мекунем, якта якта нишон метиҳем. мондагиош ҳола як қафо омадесай, фурақати рӯй кардагиам. ҳозир аша иноша ба навор мегирем, нишон метиҳем ба ҳари шумо. бо ваёшам ки омада насиб ё пеш аз соли нав ё баъди соли нав бояд бирасанд. инаиш начос дора, капшон дора, то размери 16 солаҳай, кацваш хушрӯа, пеши замок дора. ина начосаш инҷа навистагия то 13 солаву 14 сола. инҷа кисооша. ҳозир бо ҳама ино дар танаи бачаҳо мепӯшонам, нишон метиҳам. инҷа штанишонам. ҳозир танаи бачаҳом да пӯшондам, бо мебинем. инаи сирхаш. ишам то 16 сола, бе капшона. ин размери 16 сола. ишам начос дора. иш начоси тинуктараха, катсваш хушрӯа. ана иш без начосай. у карат овардам. ин размер 13 сола, 14 сола. у карат овардам чанд касо ки ба размери калон биёре, рисункаш кам боша, ҳамтари биёре гуфтан. ина мувофиқи шумо, бо ман суратак надорам, размерои калон. дӯстони азиз, ман ина бо датанаи бачаҳом пӯшондам, барои шумо сёмка кардам. светои ино тёмни таракан, дар камера рӯшан омадагиян. ҳамин размер начосдори ғавса, каки хушрӯа начосаш ғавсай. дар болои экран размероша навистагиам, ай чанд сола то чанд сола. ин формаи турецки ҳамаш ҳамин ҷои размерда навистагия ки ай чанд сола то чанд сола навистагиян. ҳамашам болои экранда размерора навистем ки ба шуморо фаҳмотар шава. кадомиш дар шумо маъқул шид, скриншот кунед, дар ватсапи ман рӯй кунед. ман аллакай я чандташа фурӯхтам. ай се намуди овардагим чандташа фурӯхтам, каме дигаш мондагия. ҳамин размерое ки ҳозир навистам дар болои экран, ҳамин қашон мондагия. бисёр будан, фурӯхтам. пешакӣ раҳмат ба ҳамаи шумо ки дастгирӣ мекунед мора. дӯстони азиз, бахшиши зиёд ки дар аввали видео нархҳои инора фуромӯш кардам гап занам. бо пафдор монтажа гирифтам, айсар кардам, камтар видео қуш карда нархҳошонам фаҳмонам. нархҳои ино ҳамаш 2000. ники кадоми якта мегира 5% скидка мекунем, дута гира 10%, аз сета гира 15% скидка. кадоме ки хайми харидорӣ ки вай мекуна бисёр тарак, ҳамита скидка мекунем баҳри шумо. раҳмати калон ки ҳамаи шумо мефаҳмед хатоги мора.
фикрҳои худтон дар комментари нависед. Дӯстони азиз, чӣ хел дар видеои пештара гуфта гузаштам, лайк монен, комментаре нависен ки ютуб видеои моро рекомендовать кунад, тамошобиниш бисёртар шава. раҳмат ба ҳамаи шумо.